раҳматҷон муҳаммадҷон, намояндаи ҳаракати сиёсӣ феълан дар тоҷикистон мамнӯи гурӯҳи 24 рӯзи 18 май дар шаҳри Москва аз хона баромада бедарак шудааст. гурӯҳи 24 шоми 18 май дар як иттилоия гуфт, раҳматҷони муҳаммадҷон бори охир рӯзи 18 май соати 12:19 ба робита баромада, пас аз он алоқа ба ӯ қатъ шудааст. пайравони гурӯҳи 24 мегӯянд, телефони раҳматҷони муҳаммадҷон хомӯш буда, ӯ тавассути мессенҷерҳо ва шабакаҳои интернетӣ низ посух намедиҳад ва онҳо тарс доранд, ки мабода ӯро ҳам мисли бархи дигарон аз фаъолони ин созмон аз Русия ба Тоҷикистон бурда бошанд. гурӯҳи 24 дар иттилоияш гуфт, барои ҷустуҷӯи раҳматҷони муҳаммадҷон ва равшан намудани ҳодиса ин созмони оппозитсионӣ як вакили мудофеъро дар Москва ҷалб кардааст. раҳматҷони муҳаммадҷон 31 сол дорад. ӯ соли 2014 ба гурӯҳи 24 пайваст ва баъде аз Русия ва дигар кишварҳои СНГ ба Аврупо ҳиҷрат кардани бахши аъзами тарафдорони гурӯҳи 24 дар Россия монд ва чанд соли охир намояндаи ин гурӯҳ дар Русия буд. раҳматҷони муҳаммадҷон ҳамроҳи чанд узви дигари гурӯҳи 24 рӯзи 24 июни соли 2020 алайҳи иштироки президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар паради ғалаба дар Москва раҳпаймоии эътирозӣ доир карда буданд. полис ӯ ва Шоҳбиддин Бадалов, боз як узви фаъоли гурӯҳи 24-ро дар паҳлӯи майдони Сурх дастгир кард. додгоҳи ноҳияи Твери шаҳри Москва ибтидо онҳоро бо ҷурми муқовимат ба кормандони полис ба 15 рӯзи ҳабси маъмурӣ маҳкум карда ва барои вайрон кардани тартиби баргузории пикети эътирозӣ ҳар кадомро ба маблағи 15 000 рубл ҷарима баст. онҳо рӯзи 9 июл баъди адои 15 рӯзи ҳабсашон озод шуданд, вале ҳардуро дар назди дарвозаи боздоштгоҳ дубора дастгир карданд ва ҳамон додгоҳи ноҳияи Твер рӯзи 2 июл онҳоро ин дафъа бо ҷурми намоиши рамзҳои фашистӣ боз ба 15 рӯзи ҳабси маъмурӣ маҳкум кард. ин ду узви гурӯҳи 24 танҳо рӯзи 24 июл пурра озод шуданд. вале Шоҳбиддин Бадалов, зодаи ноҳияи 5 ва узви гурӯҳи 24, субҳи 1 сентябри соли 2020 дар манзили зисташ дар шаҳри Нижний Новгороди Русия аз тарафи афроди номаълуми либоси полис дар тан боздошт шуд. гурӯҳи 24 рӯзе баъд эълон кард, ки Бадаловро аллакай ба Тоҷикистон истирдод карданд. вале бо гузашти қариб 9 моҳ мақомоти Тоҷикистон то ҳол истирдоди Шоҳбиддин Бадалов аз Русияро расман тасдиқ ё рад накарданд ва сарнавишти ин узви гурӯҳи 24 баъди нопадид шуданаш дар Русия ҳамчунон номаълум боқӣ мемонад. гурӯҳи 24 соли 2012 аз ҷониби соҳибкор Умаралӣ Қувватов баъди фирораш аз Тоҷикистон ташкил шудааст. дар тобистон ва тирамоҳи соли 2014 гурӯҳи 24 дар шаҳрҳои Русия бо ҷалби муҳоҷирони тоҷик силсила гирдиҳамоии эътирозӣ ба зидди ҳукумати Тоҷикистонро доир карда, ҳамаро ба гирдиҳамоии ниҳоӣ дар таърихи 2 октябр ҳамон сол дар майдони Дӯстӣ, майдони марказии шаҳри Душанбе даъват кард. ин гирдиҳамоӣ дар Душанбе доир нашуд, вале додгоҳи олии Тоҷикистон аллакай рӯзи 9 октябри соли 2014 фаъолияти гурӯҳи 24-ро дар кишвар манъ ва баъди чанде ин созмонро ба рӯйхати созмонҳои ифротӣ шомил кард. асосгузори ин ҳаракат Умаралӣ Қувватов моҳи марти соли 2015 дар шаҳри Истанбули Туркия дар натиҷаи як сӯйқасди мусаллаҳона кушта шуд.